امروز سنه 29 نوامبر автобуси хатсайри 1, 2 و 3 давоми рӯз ба мусофиронаш бепул хизматрасонӣ менамояд. Ин иқдомро Бонки Эсхата бахшида ба 25-солагии фаъолияташ роҳандозӣ намудааст. Бонки Эсхата ҳамасола иқдом пеш гирифта истода якчанд аксияҳоро мегузаронад. Имрӯз бахшида ба 25-солагии Бонки Эсхата барои мусофирони хатсайрҳои рақами 1, 2 ва 3 шаҳри Хуҷанд ройгон хизмат расонида бо мусофирон викторина яъне савол-ҷавоб гузаронида барои ҳавасмандгардонии мусофирон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим мегардад. хатсайри рақами 1 аз маҳаллаи 3-юми шаҳри Хуҷанд то истгоҳи роҳи оҳани ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамагӣ 24 километр роҳро тай мекунад. Вақте мусофирон ба нақлиёт савор шуданд, нагирифтани роҳгиро онҳоро каме ба ҳайрат овард. Имрӯз бепул роҳгиро. Чӯ имрӯз бепул хайрат бурондиама бачаҷон. Имрӯз 25 сола шудаги Бонки Эсхата. Ана табрик хел боша. Раҳмат илоҳим барори кор котонатия. Кормандони Бонки Эсхата дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ бо мусофирон дар хусуси фаъолияти бонк саволу ҷавоб намуданд. Мусофирони автобус дар баробари ройгон ба манзилашон расидан ба чанде аз суолҳои кормандони бонк посух доданд ва соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ ҳам шуданд. мо иштирокчӣ ва ғолиби чунин витрини мо гастед. Як тӯҳфаи носиб гостам аз тӯҳфаи хотиравӣ аз номи Бонки Эсхата. Шуморо табрик мекунем. хатсайрҳо аз соати 10 субҳ то бегоҳи ройгон хизмат менамоянд. Автобуси рақами 2 аз микроноҳияи 8 то истгоҳи роҳи оҳан 17 километр ва автобуси рақами 3 бошад аз роҳи Абрешим яъне микроноҳияи 34 то квартали нави шаҳри Бӯстон 21 километр роҳро тай мекунад. Бонки Эсхата ин иқдоми худро солҳои пеш дар микроавтобусҳо роҳандозӣ карда буд. албатта ин хайру иқдоми нек барои инсон ободи беҳтар шавад ки ҳар як хонадон Бонки Эсхата муваффақият корошон ба коргарошон ҳамашон сеҳат саломат бошанд бо барои халқ хизмат кунанд. миннатдорӣ баён карда ба 25 солги ҳамаи коргарону роҳбарияти табрик мекунам. шуморо алахусус ҳама амалиёто ки кортон фақат пеш шавад онче ки мақсадҳои дошта бошад иқдомҳои пеш кардам. раҳмат ҳамаи халқ надорад. ман ба саволи тайёркардаи онҳо ҷавоб додам, соҳиби тӯҳфа шудам. раҳмат ба Бонки Эсхата. ман тамоми кормандон ва шӯрои директорон саомондо бо ҷашни 25-солагии Бонки Эсхата табрик намуда боз ҳам хуллаҳои баланд расидан ба ин бонк таманният дорам. барори кор мехоҳӣ ҳамеша мехоҳӣ хурсанд шуда истад моям ана хурсанд меқади каносгиотон ба ташаккури зиёд аз ҳама муомалат автобусҳои ки бепул расидем ташаккури зиёдро ба Бонки Эсхата мерасонам. изотон бораш шавад, коротон ба хайр шавад, давлатотону худо зиёд раҳмат. Бонки Эсхата доим халқ бошаду халқи ҳамкорӣ кунад. як рӯза халқqa ёдоварӣ када харидорӣ худикотон ба миннатдорӣ мо доим коротону худо ба хайр шавад. ба таъсисёбии Бонки Эсхата имрӯз санаи 29 ноябр 25 сол пур шуд. Бонк дар миқёси Тоҷикистон беш аз 2600 нафар коргар дорад. давоми 25 сол Бонки Эсхата дар бозори молиявии кишвар фаъолияти пурсамар дорад. масъулини ин бонк мегӯянд ки онҳо ба фаъолияти якҷояи шарикон, ҳамкорон ва мизоҷон боварии қавӣ доранд. гузориши Сайёра Махсумова ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.